салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали специалист ҷк. Бо шумо ҳастам усто хушбахт. Чӣ хеле ки бародарони азиз мебинед, дар ин ҷо яъне мо потолока буд кардаги ҳастем, чистовая ламинатан задаги ҳастем ва ҳоло бошад канаи девола сар мекунем, яъне абойро шурӯъ мекунем. Чӣ хеле ки мебинед, абой дар назди мо истодагӣ ҳаст. Абое ки мебинед интихоби худамон аст, яъне дизайнериша ҳамаша худмон кардаги ҳастем. ва ҳоло бошад мо абоеро шурӯъ мекунем, яъне атвес мепартоем, якум листе ки мекашем атвес мепартоем, бо ҳамаша ба навор гуфта нишонтон метиҳем, баъд ҳамихел рафтан мегирем. бародарони азиз, чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинед, абоя мо тини кардаги ҳастем, яъне як рулон аст дар инҷа 3 листодагӣ аст. ва мо чӣ кор мекунем? Фонатон ки рост биёяд, ҳамин линияи заводская мебинед, дар ҳамин поён туғури мекунед, ҳамин туғури киданем, ҳамин ҷиҳча худаш туғури кишид ва ба ин корча мо барои чӣ мебурем ки ин корча сахт аст, тарзи гирданаш удобни аст.